салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Ин навбат ҳамо дастандаркорони барнома омодаем то ҷолибтарин хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳорисон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. чуноне маълум аст кишвари Сенегал ва Кумитаи байналмилалии олимпӣ доир ба барҳам додани бозиҳои олимпии наврасон дар Дакар соли 2022 ва баргузор намудани бозиҳо дар соли 2026ро ба мувофиқа расониданд. Дар ин бора аз Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон хабар доданд. ба иттилои ин манба президенти Кумитаи байналмилалии олимпӣ Томас Бах баъд аз баррасии ҳамаҷонибаи ин масъала пешниҳоди президенти Кумитаи миллии олимпии Сенегал Маки Салларо ҷонибдорӣ кардааст. ба таъхири афтодани олимпиадаи наврасон Дакар 2022 имкон фароҳам меорад Кумитаи байналмилалии олимпӣ, кумитаҳои миллии олимпӣ ва федератсияҳои байналмилалии варзишӣ фаъолиятҳои минбаъдаашонро беҳтар ба нақша гиранд ки пас аз як соли таъхири бозиҳои олимпии Токио 2020 ва чорабиниҳои бузурги варзишӣ ба далели пандемияи COVID-19 зарари ҷиддӣ диданд. ёдовар мешавем қаблан Кумитаи иҷроияи Кумитаи байналмилалии олимпӣ барномаи мусобиқоти бозиҳои тобистонаи олимпии наврасон 2022 дар Дакарро тасдиқ карда буд ки аз рӯи 33 намуди варзиш баргузор мешавад. ба 28 намуди варзиш боз 5 намуд брейкданс, сёрфинг, шухпаймоӣ варзишӣ, мавҷбозӣ ва скейтбординг илова шудааст. бояд тазаккур дод варзишгарони тоҷик 3 бор дар бозиҳои тобистонаи олимпии наврасон ширкат варзиданд. Тоҷикистонро дар нахустин олимпиадаи наврасон ки соли 2010 дар Сингапур доир шуд, 6 варзишгар дар 6 намуд намояндагӣ кард. аз байни онҳо Баҳодур Қодиров дар гӯштини озод вазни то 63 кг, медали нуқра ва шукрона Шарипова аз рӯи теквандо ВТ вазни то 44 кг, медали биринҷӣ ба даст оварданд. 27 августи соли ҷорӣ бахшида ба 29 солгарди ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кохи афсарони шаҳри Душанбе маросими ифтитоҳи фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони пойтахт таҳти унвони зебоӣ, доноӣ ва тавоноӣ аз варзиш аст оғоз гардид. дар саҳни кохи афсарон тамоми дастовардҳои соҳаи варзиш ба намоиш гузошта шуда буд ки аз рушди соҳа ва музаффариятҳои варзишгарон дарак медод. аз ҷониби тамоми муассисаҳои варзишӣ, донишкадаҳу донишкадаҳои олӣ, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ, яъне ки намоиши дастовардҳои варзишгарон ба маърази тамошо гузошта шуд ки ин чорабинӣ бевосита бо мақсади ҷалби ҳарчи бештари наврасону ҷавонон ба тарғиби тарзи ҳаёти солим мусоидат менамояд. бояд қайд намуд ки фестивали мазкур бо иқдоми раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гардида, дар он масъулини роҳбарияти муассисаҳои варзишӣ, устодону донишҷӯён ва варзишгарони маъруфи мамлакат аз ҳисоби донишгоҳу донишкадаҳо, коллеҷу омӯзишгоҳҳо, муассисаҳои варзишии шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди пойтахт иштирок намуданд. ҳозирин фестивалро ифтитоҳ намуда зикр доштанд ки яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат маҳз соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш маҳсуб ёфта, он ба хотири таъмини оммавияти варзиш ва таҳкими тарзи ҳаёти солим равона гардидааст. дар масири таърих варзиш рукни муҳими ҳаёти ҳаррӯзаи ҳар як фард арзёбӣ гардида, он дар баробари тақвият бахшидан ба қувваи ҷисмонӣ барои наврасону ҷавонон ҳамчун майдони мукаммалгардонӣ, нерӯи зеҳнӣ ва хислатҳои наҷиби инсонӣ хизмат менамояд. яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат маҳз соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. воқеан ҳам фоли басонек аст ки анқариб 15 сол бо ибтикори раёсати Кумитаи кор бо ҷавонон варзиши шаҳри Душанбе чунин фестивал озмунҳои ҳам шаҳрӣ ва ҳам умумиҷумҳуравӣ дар ҳамаи 4 шаҳру ноҳияи шаҳри Душанбе ба сифати аъло доир мегарданд. албатта ҳадаф ва мақсад аз чунин чорабиниҳо ин пеш аз ҳама аз корҳои ношоиста орӣ доштани ҷавонону наврасон аст ва бо ин васила ҷалб намудани шавқмандон ҷавонон бахусус наврасон ба ҷодаи варзишу воситаи барданӣ мебошад.
ҳадаф аз ташкил ва баргузор намудани фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони шаҳри душанбе самаранок истифода намудани иншооти соҳаи варзиш, махсусан майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакона, пешбурди корҳои фаҳмондадеҳӣ бо сокинон ва наврасону ҷавонон ҷиҳати тозаву озода ва дар ҳолати коршоямӣ нигоҳ доштани майдончаҳои мазкур, ташкили мусобиқаҳои дӯстонаи варзишӣ байни ҷавонони маҳал, хонандагону донишҷӯён ва афсарону сарбозон мебошад. Он инчунин ҷиҳати таҳкими ҳаёти солим, ҷалби ҷавонон ба варзиш, пешгирии бемории сироятӣ, хоса пешгирии ҷавонону наврасон аз амалҳои номатлуби иҷтимоӣ ва тарбия намудани онҳо дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ, ҳушёриву зиракӣ, фарогирии масъалаҳои ҳаётӣ ва тарбияи инсониву ҷисмонӣ мебошад. Ёдовар мешавем, ки фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони пойтахт ду марҳиларо дар бар гирифта миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ, миёнаи касбӣ, омӯзишгоҳҳои касбӣ техникӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Марҳилаи якум дар доираи муассисаҳои таълимӣ доир шуда, дар марҳилаи дуюм ғолибони даври аввал метавонанд иштирок намоянд. Фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони пойтахт аз рӯи 4 намуди варзиш – футболи хурд, волейбол миёни духтарон, шоҳмот ва гӯштини миллӣ баргузор шуда то 13 сентябр идома меёбад. Маросими ҷамъбастии фестивал 15 сентябр дар толори филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сарпарастии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи футболи Тоҷикистон доир шуда, ғолибон аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бо диплом, медал ва ҷом сарфароз гардонида мешаванд. дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ба бозии дӯстона ба муқобили дастаи мунтахаби Ӯзбекистон, ки 3 сентябр дар шаҳри Тошкан баргузор мегардад, омодагӣ мебинад. Бо ин мақсад ситоди мураббиёни дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон бо роҳбарии Усмон Тошев ҳайати дастаро, ки дар ҷамъомади таълимию тамринӣ дар шаҳри Душанбе пеш аз бозии дӯстона ширкат меварзад, эълон кард. Сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Усмон Тошев ба ҷамъомат 24 бозингар, 3 дарвозабон, 7 ҳимоятгар, 9 нимҳимоятгар ва 5 ҳамлагарро даъват кардааст. ҳимоятгари дастаи футболи бунёдкори Тошкан Давронҷон Эргашев, ки дар ихтиёри дастаи худ мебошад, ба дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистон дар шаҳри Тошкан мепайвандад. Дарвозабони дастаи футболи Истиқлоли шаҳри Душанбе Рустам Ятимов, ки дар бозии дӯстона бо дастаи мунтахаби Малайзия моҳи ноябри соли гузашта корти сурх гирифта буд, тибқи дастури Федератсияи футболи ҷаҳонӣ дар бозӣ бо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон иштирок намекунад. Бо вуҷуди ин Рустам Ятимов бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон тамрин менамояд. даври навбатии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни наврасон баргузор гардид. гузоришамон дар ин хусус. аслан дар лигаи пешсафи Тоҷикистон оид ба футбол байни наврасони 15 сола 10 даста ширкат меварзад, ки ин дастаҳои сорокампанияи Мактаби махсуси варзишии захираи олимпӣ, Регар Тадас, Равшани Кулоб, Зарбдори Исфара, Ваҳдати Ваҳдат, Дӯстии ноҳияи Ҷайҳун, Муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишии шаҳри Душанбе, Дастаи Суғд, тими Мактаби махсуси варзишии захираи олимпӣ ва хатлони шаҳри Бохтар мебошанд. Бар асоси низомномаи Федератсияи футболи кишвар бозиҳо аз ду давра дар хона ва дар сафар баргузор мешавад. ёдовар мешавем, ки дар даври аввали сабқат ғалабаи бузургро даста аз шаҳри Ваҳдат соҳиб шудааст, ки 8 голи беҷавоб вориди тури дарвозаи тими хатлон намудааст. дар даври ҳаштум дастаи шаҳри Ваҳдат дар майдони худ тими Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиширо пазируфта 3 голи беҷавоб зад. тими Зарбдори Исфара бар тими дуюми Мактаби махсуси варзишии захираи олимпӣ рақами 10 шаҳри Душанбе бо натиҷаи 4-2 пирӯз омад. дастаи Соро компания бо тими Хатлон бозӣ карда бо ҳисоби 5-2 зафар ёфт. бозӣ миёни Равшани Кулоб ва дастаи Суғд мусови 2-2 ҷамъбаст гардид. кори дастаи Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишии пойтахтамон, ки дар даври ҳаштум омад накард, акнун бар муқобили тими Регар Тадас дар даври нуҳум омодагии ҳамаҷонибе дидааст.
در چمپیونات جمهوری تاجیکستان تا سن 15 ساله اشتراک داریم. ما 8 بازی گذراندیم، 4 تاش را با غلبه، 4 تاش را با باخت انجام دادیم. ما با دست یکم بازی با دسته سوخ بازی کردیم که با حساب 3-1 مغلوب شدیم. بازی دوم را با خطلان 8-2 با غالب آمدیم. بازی سوم با دسته MMVZO 2 بود که ما آن را با حساب 3-1 غلبه کردیم. چهارم بازی ما با دسته MMVZO 1 بود که ما با آنها 3-2 باختیم. باز بازی ما با دسته کلا بود که آن را هم با حساب 2-1 باختیم و در 2 بازی دیگر غلبه کردیم. дар даври ҳаштум дастаи регар тадас бо тими мактаби ҷумҳуравӣ маҳорати олии варзишӣ вориди рақобат шуд. айни замон дастаи мазкур дар хати ҳаштуми ҷадвали мусобиқоти лигаи футболи наврасонӣ то 15 сола қарор дорад. тӯли 13 сол мешавад ки ман дар дастаи регар тадас бозӣ мекунам, яъне машқ мекунам ва дар чемпионати байни 15 солаҳо 7 бозӣ гузарондем ва аз 7 бозӣ 4 таашро ғолиб омадем ва аз он 3 бозиашро бофтем, яъне мағлуб шудем. ман сарбони ҳамин даста мебошам ва имрӯз ҳама маҳсулиятро дар зиммаи худам мегирам ва кӯшиш мекунем ки дар ин бозӣ ғолиб шавем. баъди гузарондани 8 давр дастаи равшани шаҳри Кӯлоб бо 22 хол садрнишин аст. тими мазкур дар 7 бозӣ ғолиб омадасту як вохӯриро мусовӣ хатм кард. дастаи суғд бо 20 имтиёз мақоми дуввумро ишғол менамояд. тими мазкур аз 8 давр танҳо дар 2 бозӣ имтиёзро аз даст дода мусовӣ ҷамъбаст гардид. тими ваҳдат ба сегонаи беҳтаринҳо шомил аст. даста 19 холро дар ихтиёр дорад. дастаи сорок компания дорои 14 имтиёз буда ҷои чорумро ишғол кардааст. мавриди зикр аст ки дар ҳоли ҳозир бо ташаббуси федератсияи футболи мамлакат ба ҷуз лигаи наврасонии футболи то 15 солаҳо инчунин чемпионат миёни дастаҳои наврасонӣ то 18 сола ва 17 солаҳо низ ҷараён дорад. хотирнишон мекунем ки дар соли гузашта барои таваҷҷӯҳи беандоза зоҳир намудан ба футболи кӯдакона ва дар сатҳи лозима гузарондани мусобиқаҳои мухталиф ба кори лигаи футболи кӯдакону наврасон аз ҷониби конфедератсияи футболи осиё баҳои баланд дода шуд. зимнан соли сипаришуда дар шаҳри душанбе сабқати қаҳрамонии ҷоми анҷумани футболи осиёи марказӣ байни мунтахабҳои 16 ва 19 солаҳо доир гардид ки дар натиҷа дастаи ҷавонони то 19 солаи ҷумҳурӣ ҷои дуюм ва наврасони то 16 солаи кишварамон ғолиби мусобиқот гашт ва масъулин ин ҳама дастовардҳои беназиро аз шаҳди соҳибихтиёрӣ мансуб медонанд. имрӯзҳо дар шаҳри гулистони вилояти суғд дастаи мунтахаби футболи ҷавонони то 19 солаи тоҷикистон ҷамъомади таълимию тамринӣ мегузаронад. дар доираи ин ҷамъомад баргузории 2 бозии дӯстона бо мунтахаби ҷавонони ӯзбекистон то 19 сола ба нақша гирифта шудааст. сармураббии мунтахаби ҷавонони тоҷикистон Мубин Эркашев ба ҷамъомад 23 бозингар, 2 дарвозабон, 6 ҳимоятгар, 10 нимҳимоятгар ва 5 ҳамлагарро даъват кардааст. бозингарони дастаи Локомотив Помир, дарвозабон Шоҳрух Қирғизбоев ва ҳимоятгар Манучер Сафаров ба мунтахаби ҷавонони кишвар баъди бозии дӯстонаи мунтахаби миллии Тоҷикистон бо мунтахаби Ӯзбекистон ки 3 сентябр дар Тошкан баргузор мешавад мепайванданд. бозиҳои дӯстонаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон бо ҳамсолонашон аз Ӯзбекистон рӯзҳои 3 ва 6 сентябр дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистони Хуҷанд доир мегардад. ёдовар мешавем мунтахаби ҷавонони зери 19 солаи Тоҷикистон дар қаҳрамонии Осиё 2020 миёни дастаҳои ҷавонони то 19 сола ки аз 14 то 31 октябр дар Ӯзбекистон барпо мегардад, дар гурӯҳи Д бо дастаҳои Малайзия рӯзи 16 октябр, Яман рӯзи 19 октябр ва Қатар рӯзи 22 октябр рақобат хоҳад кард. 4 дастаи беҳтарини қаҳрамонии Осиё 2020 миёни ҷавонон ва қаҳрамонии ҷаҳон 2021 байни 20 солаҳо ки соли оянда дар Индонезия баргузор мешавад рохат мегирад. теннис намуди олимпия аст. сол ба сол дар Тоҷикистон ин риштаи варзиш рушду нумӯи тоза мегирад. далели ин гуфтаҳо метавонад мавриди истифода қарор додани қасри теннис бошад. аз фаъолияти теннисбозони наврас сюжеро омода кардем ки ин лаҳза манзуратро мегардонем.
теннис дар тоҷикистон таъриху пайдоиш ва анъанаҳои миллии худро дорад ки ҳанӯз соли 1929 бозии он ба роҳ монда шуд. бо мурури замон ин намуди бозӣ мақбули кӯдакону наврасон гардид ва дар минтақаҳои мухталифи кишварамон мактабҳои он созмон дода шуд. гузарондани мусобиқаҳои байналмилалӣ оид ба теннис ҳам ба таъриху пайдоиш ва анъанаҳои хоси он заминаи мусоид фароҳам овард. корти теннис ҳанӯз соли 2005 мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфт. айни ҳол варзишгарон ҳамоишҳои таълимиву тамриниро дар корти тобистонаи теннис мегузаронанд. корти мазкур ба талаботи меъёрҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. ёдовар мешавем ки корти теннис дубора тамрину таҷдид гардида ба макони баргузории сабқати мухталифи байналмилалӣ табдил ёфтааст. дар мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ ки гузаронида шуда буд бештар ҷоизаҳо насиби теннисбозони душанбегӣ гардид. ин варзишгарон ки айни замон тамрин мегиранд аксарияташон навомӯз ҳастанд. طول 2 ماه شده است که در این کورت تنیس مشق میکنم و من خیلی این نمود ورزش خیلی محبوب است. وقتی که ما تنیس مشق میکنیم ما بسیار حرکت کرده سلامتی خودمان را نگاه میداریم. аслан бигирем бозии теннис дар назар хело осон менамояд, вале ин тавр набуда аз варзишгарон меҳнати зиёдро тақозо медорад. аз ин ҷост ки теннис тактикаву техникаи махсусро талаб мекунад. теннис ки варзиши индивидуалӣ аст, барои тайёр ва омода кардани варзишгари лайоқатманд заҳмати беандозаро тақозо дорад. аз ин рӯ донистани сабку услубҳои хоси теннис басанда набуда, балки аз худнамоии корҳои назариявӣ, гузарондани машғулиятҳои таълимиву тамринӣ берун аз марзи ватан шарт ва зарур аст. ман кӯшиш мекунам ки ҳам ба машқ ҳам ба китобхонӣ вақтамро сарф кунам. соли гузашта дар пойтахтамон мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ байни наврасон барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон баргузор шуд ва дастаҳо аз кишварҳои дуру наздик ташриф оварданд. дар воқеъ машқу тамринҳо барои варзишгарон марҳилаи омодагӣ ба ҳисоб меравад. мусобиқа бошад имтиҳон аст. аз ин ҷост ки мураббӣ танҳо дар сабқат то кадом андоза тайёр будани шогирдро дарк мекунад. дар мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ теннисбозони тоҷик хуб бозӣ карданд. дар ҳақиқат ба натиҷаи назаррас ноил гаштани варзишгар қабл аз ҳама заҳмати зиёди мураббӣ нақши аввалиндараҷаро мебозад. ба ин тарз бояд мураббӣ дар кораш масъулият дошта бошад. баъдан кӯшишу ғайрати шогирд машаққати мураббиро низ осон мегардонад. бешубҳа ҷамъомади муштараки тамринҳо ба мураббӣ имкон медиҳад ки шогирдонро ба дарки умқи ҷаҳони варзиш раҳнамон кардану дар ин замина барои рафъи иштибоҳ имтиёзе ба даст орад. ёдовар мешавем ки 21 июли соли равон дар шаҳри душанбе барои дилбохтагони ин навъи варзиш қасри теннис мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. қасри теннис аз 5 ошӯна иборат буда дар майдони 40 000 метри мураббаъ ҷойгир шудааст ва аз 3 майдони теннис, толори гӯштингирӣ, толорҳои умумии варзиш ва машқ иборат мебошад. дар 3 корти теннис 12 утоқи либосивазкунӣ барои 300 нафар варзишгарон, 4 толори варзиш бо тамоми таҷҳизоти муосир, толори нишастҳои матбуотӣ барои 120 нафар, қаҳвахона ва 10 лифт иборат аст. дар ошӯнаи дуюми қасри теннис толор барои бозиҳои футболи хурд, тенниси рӯи миз, волейбол, баскетбол, толори гӯштин, обутоби бадан, аэробика, гимнастика ва дигар ҷойҳои машқу тамрин мавҷуд аст. тамоми осиёро гаштем, ҳама хел корти бениҳоят зебо дар ягон ҷо дидагӣ нестем. ба ҳамин хотир гуфтанӣ ҳастам ки дар оянда мо метавонем шогирдони боз ҳам наҳсар боз хубтар тайёр кунем ва мусобиқаҳои байналмилалиамонро дар ҳамон кортҳои нав гузаронем. бунёду ба истифода додани қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ тӯҳфаи арзандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷавонони мамлакат ва яке аз иншооти бузурги ҷашнии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба истиқболи сазовори ҷашни бузурги 30-солагии истиқлолияти давлатӣ мебошад.
бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо ҳайати эҷодӣ пешкашатон намудем. мутмаинем ки дар оянда тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори ҳаррӯзаи хеш медонед. хайр, шоду пирӯз бошед.